Ҷаҳонбек Азизов, як сокини 40-солаи Душанбе, ки ҳафтаи қабл дар Русия аз бемории COVID-19 фавтидааст, ҳанӯз ҳам дар яке аз сардхонаҳои шаҳри Санкт Петербург нигаҳдорӣ мешавад. Пайвандонаш мегӯянд, бо бародараш, ки ҳамроҳаш кор мекард, танҳо либосҳои марҳумро дода ва гуфтаанд, ҷасадро пас аз ташхиси дигарбора барои дафн хоҳанд дод. Падари Ҷаҳонбек мегӯяд, барои замини қабристон аз онҳо 80 000 рубл талаб кардаанд. Иҷозат нест, шиштем, ҳозирам нигоҳ кардистем, ки кай ва ё анализ мегиранд, анализа метен, ино ино мебаранд, ба гуру чӯ мекунанд ё ки замин ниваи унҷа қабристон чизша мехаранд, пул ҷамъ мекунанд ё пул меёванд, ба мехаранд. Инаминша мо гаштем ин хел. Ҷаҳонгири марҳум 2,5 соли ахир ба Тоҷикистон наомада буд. Тасмим дошт, ҳамин баҳор ба Тоҷикистон баргардад, назди зану фарзандон, аммо роҳу марзҳо бо иллати пандемияи коронавирус баста шуд ва дар Санкт Петербург дар карантин монд. Панҷта фарзанд дорам, панҷта фарзандар бесои болайда иҷода, баштараш касали қандайда иҷода, намедонам чикор мекунем. Чабдам унҷода ҷаҳаном наверам, ҳамаи ҳамуҷа аст. Ҳамсари Ҷаҳонбек маризии қанд аст. Пас аз шунидани хабари марги шавҳар маризиаш хуруҷ кардааст. Модараш низ аз маризии илтиҳоби шуш азият мекашад ва низ дар хона бистарӣ аст. Ман ҳамо ҳафтае, ки гуфтӣ, рӯзи чоршанбе мебурдан, ша рӯзи душанбе қатиш гав зада будам, рӯзи сешанбе гав задам, тамом, ҳечи соз буд. Гуфт, ҳавоча соз, хеле соз шидагиюм, худта эҳтиёт ку, гуфта вай. Дига ҳеч, чоршанбеш ки бурдан, дига на хатр, на хабару, ҳеч дига нафаҳмидем, надонистем. Чӣ шикоят мекард? Куҷош дард мекунад? Ҳечи, ҳами қартқон дар мекард, грипп қапид, ма гуфт, чӣ хелиш, дига ягон шикоят надошт. Падари Ҷаҳонбек мегӯяд, онҳо дар Русия 12 нафар дар як хона дар карантин буданд. Ҳамаи онҳо низ мариз шудаанд, аммо вазъи саломатиашонро феълан на чандон бад мегӯянд. Ӯ ба сафорати Тоҷикистон дар Русия муроҷиат кард ва гуфт: Мо ба сафорати Тоҷикистон муроҷиат карданиам, ки мо ёрдам расонанд, ки ҳамуҷода фарзанди моя гирифта соз гуронанд ҳамуҷа. Пас аз хуруҷ ва пандемияи коронавирус дар ҷаҳон садҳо нафар муҳоҷири тоҷик дар Русия ба ин вирус олуда шуда, даҳҳо тани онҳо фавтида дар хоки он кишвар дафн карда шудаанд.